амарӯза аз корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди гуфтарин дестгоҳтон 35 то 40 тонна ашёи хом бо истифодаи чунин дастгоҳҳои махсус коркард шуда баъди бастабандию тамқагузорӣ тавассути чунин техникаҳои махсус ба анбори корхона интиқол дода мешавад. маҳз сифати баланд доштани ин маҳсулот боис гаштааст, ки харидорон маҳз аз анбори ҳамин корхона маҳсулотро харидорӣ карда ба давлатҳои дуру наздик صادرات میکنند. قربانان قربانов فیروزجان قربانов مخصوص برای برنامه نوید از ناحیه کوشانیان